Ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ бахайр бошад. Бозам макони Қанд меравем, роҳро роҳнамоӣ мекунам. Подписчикони азиз бо диққат бошед. Рӯ парои даҳум дарвозаи пажаркаи дӯстони азиз. Ами дарвозаи пажарка кати амихе меравем. Рост мағозашон ҷои маълумие. Ами макони Қанд дӯстони азиз, бисёрето мепурсидем чанд қаш шуда буд ки навор накарда будем. Ана макони Қанд дӯстони азиз. و در بالاش خیلی نیلوفر نوشتگیه. خلاص مکانی قند هم اینجا میباشن. بازم دوستانی عزیز اکسیونی قند دونگی ها با میوه های خوش خلاصه ویر به حد بسیاره بازی بنوار میگیریم با دقت تماشا کنیم. بعد امی بسیاری سرغه میپسم من همین خاطر ای بیرون نوار کردم کلینتاشون جواب میتیم برای داخل مغازه و نوار کنیم سر میکنیم دوستانی عزیز. این روز شنبه های آدم به بسیاره میرویم پیش. دوستانی عزیز در اینجا پیسته های چند نمود نرخه. پیسته تاجیکی نرخش 80 سومونه. نه آبش ابزار میکنم. پیسته چند نمود نرخه پیشکی گفتم تاجیکی را گفتم که 80 سومونه. قرود نیست همچنین داشتن دوستانی عزیز. بعد چیپس دای بود دوستانی عزیز دانه کادو انا چی میگن خربزه قوقتی در درونش اسارتی کردگی زردالوی خوش چور مغز مویز خلاص همه چی داره. چور مغز ایران میگن پاکستان میگن خیلی هم نیز دارن. کشو 100 سومون دوستانی عزیز نگاه کنین. کشو 100 بوده نه نرخ اکسیونی 100 سومونه پیسته 80 سومون. میوه خوش یک دنیا نمو داره دوستانی عزیز. اینا کسر دستافکه در کار مرحمت میتونن درآمد زکاس کنین. این چی باشه چیزی آلوچه گلوسه یا گلوسی مرملاد نیوده یا دوستانی عزیز ایرا بینید. این بانان قوقای آناناس یا این دخترا آناناس قوق بده با منزکی بس سیبی قوقای سیب باشه سیبی قوق بده با دخترکا این کورنیکا هم هست. خلاص خرمای تاجیک خرمای عربی تاجیک عربی بعد این بفرم اپریسینه چیز دیگه های ما خوردستم دوستان عزیز. خلاصا میوه‌های خوشکم عکس کردگیم بیاین از نزدیک دیده خریداری هم کنین میشه زکاس هم کنین دستافکه دارم. подписчикای جونم نگاه کنین شکلاتای دوبایسکی حاضر میکشم یادداشتش میتیم نرخی 150 سومون باز میگن قیمتش دیگه لیکن در اپای ما قیمت نشده در مکان قند قیمت نشده دوستانی عزیز. چند وقت به دستافکه نمیکردن اكو دستافکه را سر کردن برای که سرکار بدن алакай камкор шудагиан хулоса ина дастафка дар кор бошад. шоколадҳои дубайский низ дастафка ҳамчунин доранд 150 сомон духтарако ино бо абзор мекунам абзори моро ждат кунен дастафка хоҳен дастафка низ ҳамчунин доранд туй дорен маърака дорен гап хабар дорен чизе ки дорен духтаро. дӯстони азиз гузаштем ба қисми қанду қанфитои дубайский амирӣ тоҷикӣ ҳама намудаш ира бинед дӯстони азиз. анам хеле шоколадҳои фасони боӣ гуфтива гапҳои замонавӣ мана ана шоколадҳои дубайский ам наличида доран соитҳои новинкаш бомадай хайра хурдагӣ бидем хитон медонем чи қаба маззаҳай бо 1001 намуд қанду қанфити дигаҳай нарх наво ай 30 сомон сар мешад то 80 сомона қандошон килошон ҳастай духтарако касе дар кори марҳамат. киткатҳои оригиналам доран. ина вафли дар кор боша вафли ҳамчунин доран. кофе шоколади кофеги дар кор боша аз ин низ ҳаст. ина барои фасони агар айнин ловеда дар кор боша аз ино низ доранд. миёрам бинед чиқа хушрӯча украшен кадаге барои рӯи дастархон беҳад ба гати мебоя. дӯстони азиз да ҳама ҷо сникерсум аст қиматш ага аллакай сезони туё ҳай ба ҳамун хотир ғаре баутиу киткат гуфта дигар ҳамаи мондагиёша 100 сомонӣ метиянд ба шарте ки бисёр бихаред дӯстони азиз. нарх наво дажаму фаровон бошад саховат бошад қимат шидагай сезони туйда ҳам хеле мешавад. даҷа хайфи бир бисёр аз 30 сомона 40 сома 50 сома 100 сома любой хел дора агар қандое ки постоянни хелон союз истифода барем мисол сникерс маус баути дигар дар кор боша иноро арзон мекунад твикерс дигар хулоса ана ёра 100 сомонӣ метиян ғаре баути ву чӣ гуфт сникерс эбай киткат ғаре баутиу киткат дигароша 100 сомонӣ метем ин иноша арзона кай духтарако. хулоса ман обша абзор мекунам ҳама ида нарх гуфта намешавад. шумо бошед метонен скриншот мероӣ кунен. ман ин танкуча кати мегзарам дӯстони азиз дидем танкуча мера ира бинем ин хеле килоакиёам дорам тайёра ҳак метавонед аз ино низ харидорӣ кунед. бозори корвон дарвозаи пажарка худаш амхе ростаки меен тарафи дасти ростнима мешавад осон ё байҷош.
подписчикои азиз, инҷода қандакҳои сангакӣ омодаи бо нин намуд. Баъд медонед чия ман нишон метем духтаро бинед. Ани қанфитакро ма дар як маърака дар як туй дар дарунаш михели қанфитаку ба браслет дида будам. Вале скриншот кардан дар рӯи экран мемонам. Бинед каси туи маърака дора метавонам хели упаковкачо бихаред. Хитонам хели ва ёро тайёр кунед. Хулоса гап ани қанфитаку новинкаи ниёрам новинкаи дӯстони азиз маззаошонда гап нестай. Донаги вибр беҳад бисёр. Ма обши абзор метунам бибинед. Ба шоколадҳои дубайский ём новинкаан дӯстони азиз. Як дунё намуд овардиам. Каси дар жувачка дигар дар кори қандҳои коробкагӣ нест. Ҳамчунин як дунё намуд дорам. Марҳамат, бозори Корвон, дарвозаи Пазарка дӯстони азиз, макони қанд. Донаи зардолу мешад. Хеле ҳам дора не бодомҳои ҳаранга. Бодом як дунё намуд дорам. 5-6 нархай. Не хурмо нест, ҳамчунин дорам духтарако. дӯстони азиз, дасти хоҳраки мара бинен як чи шишагӣ қандҳои фасонӣ барои медонед чи дар кори никоҳ да манам ёзи любой туи маърака мерай ягон намуд дастархони фасон мекунӣ анами барои ҳамин чизо хушрӯира бинед чанд намуда қадрон разбинакае не хеле гӯшпорак будай ира бинед дӯстони азиз як дунё намуди шоколадҳои новинка ман чӣ хеле ки гуфтам барои украшенӣ кунӣ хушрӯй ман рӯзои наздик сторис монда будам ку даста оли бо сторисш метунам ҳамин чиза бинед анам хеле туи маърака дошта бошем барои ҳамёхтон метавонед украшенӣ кунед қанфитая мехарен оли новинка борошон бо дар раҳ будай дӯстони азиз на касе дар кори марҳамат дӯстони азиз ҳама ҷода нархи ҳами 250 сомон да 1 килош яъне апамон бошад макони қанда мега 1 килоша ма 150 сомон ба хотири подписчикои шумо метиё меган дидед подписчикои ма хеле ба қадри дӯстони азиз биёин аз наздик дида харидориам кунед мешавад заказ кунед дастафка ҳамчунин доранд подписчикои азиз медонед чи апай макони қанд барои шумо дубайский шоколад дорад то 1000 сомон ҳам мефурӯшам бисёриятон медонед ҳозир бошад ҳамин шоколадҳои дубайский аксия кардаган 700 сомон набинед чӣ хел намудош бисёре ҳозир якташа мекушем ва маззаша мефаҳмем дар шумо мегем ина касе дар кори марҳамат чуноне ки гуфтем дастафка ҳамчунин доранд нархи наво дастрас маззаҳои чизошонда гап нестай хайҷара абзор кардан гирем бо шоколадҳоам шумо абзор кардан гирем ман маззахра кинҷа дарози духтаракои хушрӯ беҳад бамазза нигоҳ кунем дарунашда писта дорад намедонам бо чӣ дора хай шоколади писташки дора ина духтарак медонам барои ки дар макони қанд кор мекунам сои магазин яъне медона беҳад бамазза заказ кунем пушаймон намешавем маззашам бамаззаву нархшам 700 сомон нархи грандиоз иштаге бовар кунем дарвозаи Пажаркаи дӯстони азиз байни новинкаам ҳаст духтарако нигоҳ кунем نه برای توی مرکب به حد خوشرو فنگچان نیست همچنین نلی چیده هست دونیازی burada آخر برنامه ده ویدیو عادی میکنیم подписчикои азиз нигоҳ кунед донаги тайёр бо рафта паднос кофта ва камкамакӣ намехарен 100 сомон дадем ягон пикник мерен меҳмон дорен ё ки раҳ да хитон да дилтон мекашад меен ана мехели чанд намудай 2 4 6 намуд донаги дора бо нигоҳ кунед дар ин магазини о метан гарила метан бо хулоси гап духтарако 100 сомон нархи ё барои туи маъракаам хушрӯй барои ягон туфабариам хушрӯй барои дар мошин шита хӯрданам хушрӯй хулоса да ҳама чи хушрӯй да ягон чи безеб нест дӯстони азиз нархиш 100 сомон ду намуд дора ина касе дар кори марҳамат метавонед дар омада заказ кунед апаи макони қанд дастафкатон рӯй мекунанд дӯстони азиз каштан дар макони қанд нархиш на 100 сомон на 90 сомон 60 сомон бовар мекунед ман шахсан худам рӯзои наздик ҳамин каштан харидорӣ карда будам и хеле нарх набуд бовар кунед дар ҷо 60 сомон бовар мекунед ина ду тавай донагирактон 100% пур мешавад дӯстони азиз нархи наво грандиозни дар макони қанд дарвозаи Пажарка дар дӯстони азиз ман суроғаро ба пурагӣ дар публикатсияи аввал нишон додагим бо маълумоти бештар аз худи фурӯшанда мегирем